салом бачаё ча ямарғи бетаб серьёзнера қапидем пас мачои бехатаритон назанен рафтем видеои имрӯзаи мо дар бораи як шахсияте ки хайп гуфта кардом рӯзе дар ҳаво аҷманӣ мезанад қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо Навик МС ё Пирамидасар аппеса рафтем IQ-и тарифара гире дафт куне у болмаша ира пасанам қила хай биен ай рӯи алфавит бирем афирист актёр ауе кличка бутро кличка дага мезанам афирист яъне машиники Навик да чия якмуш батли сохта бо ҷонон дуюмуш Ну что, детка, ты готова? батл қати сиван радмои ман аз зиндагии ҳамин Кенти Ниправ метарсам. Дурости гап чуд наметарсам. ягон хе батл матл шидагӣ нест ва дар ин ҳолат не толка Навик МС сиван на мухлисоша фиреб кардагиай фақат мара савол натем барои чӣ барое ки хайп мехоҳаи Пирамидасар хайп и бача дар чивоз азорош бисёрае ки анчаманчаша мо намегем фақат крупниша мегем мегзарем ба пункт Б балабол беақл бекала барои чӣ балабол нашод историяҳош қати Шон МС история гуфтуме балаболиё шохӣ ҳамада маълума барои ҳамин чизи аён аст ҳуҷҷат ба баён нест ба наздикии инстаграм аккаунти машҳур Ҳодиса ТВ ба мардум нишон дод ки чӣ хел Навик МС касера барои текст фиреб мекунад и ба гуфти Ҳодиса ТВ новост буд баъз ки не и ҳар рӯза кори и Пирамидасарай гӯш кунед анаира палёнӣ меган вақте ки Навик МС да хай буд мақсад вақте ки 6-1 бо бачаҳои хезе 20-20 буд ваъда дода буд ки 12,000 сомон метон дар ҳолате ки буриден 3 ё 5,000 дига метон ман пешаки мегум то 12,000 сомона пешаи батл додатон метонам дар ҳолате ки мара мезанен бо 3 ё 5,000 дига падаркатон метам неки мондагии суми бачаҳора баъди батл надод айам бародаром аз 3,000 дига баъди батл набудем хай сума надод баъди батл зангиш задем хай бо сабшениш навистим ки мефаҳмад братан адушияй дам бигӣ дурум бачаача гӯш кун аврӯз топ батли қати ҷонон ғайри и қафребкунии мухлисо бо болои ҳамаи и хидша ба номуз гирифта қати ягон ширкати букмекерӣ кор намекард ва ай ҳамин сабаб бо ҳар дастгирии мухлисош ӯ ҳар моҳ як ютуб канали нав ҳуй карда подписчикоша ай 5,000 зиёд карда ай 3,000 то 5,000 сомон мефурӯхт мухлисош шумо ин қадар беқадр шидаен ки мефурӯшатон як бор фикр кунед ойди барномаи гуфтанӣ дорем созай бахтудо ҳо медонам ҳозир ҳаматон кликотон аз симпеч кардестен ки дар комментария нависен баъд чо карда канал мефурӯхт кличка бутро кличка дага мезанам беақли пад ақл дори ҳайвонӣ чӣ дар кадом интернет ба донистани мо балаболиш дар ҳамияе ки Навик Пирамидасар як канала ба чанд харидор мефурӯхт шояд иҷашам мегем хай майли дига чӣ бигем ту уже ғаломи Навик шидагӣ беақли пад неки як саволи дига шумо медонед ки ҳамин информатсияи мошенникии Навика дар Ҳодиса ТВ кӣ додагиад иҷашам мо медонем ин хабара Навик МС дар Ҳодиса ТВ худаш додагиад барое ки хайп мехоҳад Пирамидасар мефаҳмед барои хайп дар чӣ коро худшона олуда мекунанд ва ядрӯзаи охир чӣ хел ба ҳама маълум шуд Навик МС канали аслишам ба фурӯш баровардагиад дар сари Пирамидасари ин хайпхоҳ чӣ боша бо айма печат палескатиай мегзарем ба пункт С Кентои Ниправ ҳама сед. Дурости гап чуд наметарсам. дар ин ҷа ман ҳичи гуфта наметонам фақат ҳамин ки касе перпендикуляри сари ҳамин бачара ёва ай канали оли шавай приз мегирад призора мегем чия ҷои якум 2 билет космос туда обратно ҷои дуюм пули қалинги тӯи ягон шербача ҷои сеюм як хона дар тори сари ралик ҳаракат кунем бачаҳо то секунҷасара перпендикулярша ёен призо шумора ждат дорад бачаҳо ча лайк ҳамонен комментарияра фаромӯш накунен падилитса кунен касе да метавонен видеора нишон битен ҳаматонда бурдборӣ